همین عکس فرود برای شما. Pechada pasport banda aeroport imruz bar vatani khat meshavam deport da pasport pechad dar dil nis quva parvoz mekanam khona ay shahri Moskva da pasport pechad dar dil nis quva parvoz mekanam khona ay damade dava Hayfi razрешение, hayfi patent Сухтам гарени, наҷотам ватен Ай мулки ғариб, шидам бадарра Кӯмак намекунане пайсавалетара Ай мулки ғариб, шидам бадарра Кӯмак намекунане пайсавалетара Хай мегум бригада Хай кори сохтон Хай хроки ролтана Ҷога дар вагон Алвидо мегум ба ғарибои мусалмон Худои ман бародаро мато қадамон Алвидо мегум ба ғарибои мусалмон Худои ман бародаро мато қадамон Баргаштам ватан банде сумусан хонагиё ҳамазиқ мамашка хирсан ай дидорам сер нашиди бубахшо чаҷон озир мадар назди тамодари меҳрубон ай дидорам сер нашиди бубахшо чаҷон озир мадар назди тамодари меҳрубон орзу мекардам мехарам дар ватан мошин аваз мекардам мегирам зани хонаши орзуҳои кардагим рафтан барбод дар хона бепала бемол сар мешаҳад орзуҳои кардагим рафтан барбод дар хона бепала бемол сар мешаҳад срочна фавран айдами загран Nomu familiyama zaruraj ivaz kardan Zershedayim tokar takay Piter Moskvash Yekaterinburg meravom rayoni uravnash Zershedayim tokar takay Piter Moskvash Yekaterinburg meravom rayoni uravnash Inami khel voqea Inami ahvol Namiyom Rossiya Рона пансол соли дигар омадан мекунам кӯшиш агар кинома паспортма бикунам алиш соли дигар омадан мекунам кӯшиш агар кинома паспортма бикунам алиш печада паспорт банда аэропорт имрӯз бар ватани хат мешавам депорт Паспорт печад дар дил нест қувва парвоз мекунам хона ай шаҳри Москва да паспорт печад дар дил нест қувва парвоз мекунам хона ай дамаде дава зинда бошем бачаҳои ғариб дар амони худо саломат бошен ҳамин байт ба хотири худтон аст